الله أكبر الله أكبر. Подшоҳӣ ай Аллоҳай, модаре ки фарзанд дошт дар ӯ рӯз ҳатто ёди фарзандша намекуна. Барои чӣ? Ай сабаби садои сури Исрофил. аз даҳшати садои ин сур мардум худшона ба монанди мастона ҳис мекунанд, ҳарчанде ки дар ҳақиқат онҳо маст нестанд. дар ҳадиси Абу Ҳурайра разияллоҳу анҳу гуфта мешавад ки ӯ мегӯяд ки шайтон ба армияи худаш ба артиши худаш гирехтани ба ҷо шудана сар мекунанд ва ё мегирезанд ба ҷо мешаванд. лекин дар Қуръон Аллоҳи мутаол мегӯяд ки дар ӯ рӯз ягон кас наҷот намеёбад. мардум атрофи худшона нигаҳ мекунанд ва чира мебинанд? ӯҳо мебинанд ки осмон сиёҳ мешавад ба монанди равғани чиркин. ҳама чизе ки ҳаст ҳама пора пора мешаванд. замине ки ба болош мераванд ҳама тика тикаву пора пора мешаванд. дар ӯ рӯз уқёнусҳо оташ мегиранд дар ҷойҳои худ метарканд. аллоҳу акбар. ин ҳолата дар пеши худтон тасаввур кунед ки уқёнусҳо оташ мегиранд дар ҷойҳои худ метарканд. ситораҳо дурахшидана бас мекунанд ба замин меафтанд. ба торикӣ олама фаро мегираву ягон чизе намемонад. ҳар чизе ки дар дунё ҳаёти худша дошт ба охир мерасад. дар ҳадиси Абу Ҳурайра гуфта мешавад ки малоикаи Азроил ба Аллоҳ мегӯяд: ё Аллоҳ, ҳар касе ки дар осмону дар заминай ҳама мурданд, ғайри касоне ки ту иҷозати зинда будан надодишон. ва Аллоҳ мегӯяд: ки ту ҳол зиндаяй. малоикаи Азроил мегӯяд: ё Аллоҳ, Ҷабраил зиндаяй, Микоил зиндаяй, Исрофил зиндаяй. ва ӯ малоикаҳое ки бардорандаи арши туянд. Аллоҳи Зулҷалол мегӯяд: Ҷабраил бояд бимурад, Микоил бояд бимурад, Исрофил бояд бимурад ва ӯ малоикаҳое ки бардорандаи арши маянд ва ёрам бояд бимуранд. баъд Аллоҳ мепурсад: ки ту ҳол зиндаяй. баъд малоикаи Азроил мегӯяд: ё Аллоҳ, ягонта зиндаи намондай. баъд Аллоҳ ай малоикаи Азроил мепурсад: ки ту ҳол иҷадай. ва малоик дар ҷавоб мегӯяд: ё Аллоҳ, зоти поки туай дар иҷа, маим дар иҷа, дигар ягон касе нестай. баъд Аллоҳ мегӯяд: ман туро фақат барои як мақсад офаридам ва ту ҳамаша иҷро кардӣ ва ту ҳам бояд бимурӣ. ва малоикаи қабзкунандаи ҷонҳо Азроил ҳам мемурад. ва парвардигори тамоми олам Аллоҳи Зулҷалол осмона дар як даст мегирад ва замина дар дасти дигар. ва Аллоҳи мутаол мегӯяд: маим Аллоҳи мутаол, маим Аллоҳи мутаол. имрӯз соҳиби қудрати муқаддас кияй? соҳиби ҳамаи и қудрат кияй имрӯз? соҳиби ҳамаи моликият кияй имрӯз? ма подшоҳи подшоҳонам. куҷодан ҳокимони шумо? куҷодан золимони шумо? ягон кас ҷавоб наметад. ва Аллоҳ мегӯяд: подшоҳию ҳокимият ай Аллоҳай, ҳамаи қудрат ай Аллоҳай. Аллоҳе ки яктоай, Аллоҳе ки тавоноай.